салом, Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясеё ёробун, Фарзона имнида. Дӯстону подписчикони азизи ман, рӯзатон хуш бошад. Хуш омадед ба канали оилавии мо, яъне оилаи тоҷик дар Корея. Айни ҳол мо аҳли оила ба истироҳат рафта истодаем ва пеш аз оғоз кардани ана ҳамин барномаи имрӯза бароятон як хушхабарро мерасонам. Ин хушхабар барои нафароне ки ба Корея ворид мешаванду дар Корея зиндагӣ мекунанд, яъне ки рафтуо доранд дар ана ҳамин Корея. Чӣ гуне ки дар барномаҳои гузаштаам қайд карда будам, вақте ки вориди Корея мешуданд, 2 ҳафта ҳатмӣ буд карантин нишастан. Баъд аз оне ки ваксинаи ковидро гирифтан ҳатмӣ шуд, яъне карантин атмия нашуд, яъне ки баста шуд. Нафароне ки ваксина мегузаронданд, ба онҳо карантин набуд ва танҳо онҳое ки ваксина надоштанд, вақте ки вориди Корея мешуданд, танҳо тӯли 1 ҳафта метавонистанд ки дар карантин нишинанд. Ва айни ҳол бошад ин хушхабар аз 8 июн сар карда дар Корея, ана ҳамон 7 рӯзае ки дар яъне нафароне ки ба Корея ворид мешуданд, бояд 7 рӯз дар карантин менишастанд. Ва айни ҳол бошад аз 8 июн сар карда ана ҳамин карантинро баста карданд, яъне ки атмена карданд. Ҳама он нафарон, яъне ки донишҷӯён, тоҷирон, сайёҳон, нафароне ки ба Корея ворид мешаванд, яъне ки медароянд, онҳо дар карантин дигар намешинанд, чунки аз 8 июн сар карда карантинро баста карданд, яъне атмена карданд. Аз ҳамин сабаб вақте ки медароед бе ягон мушкилӣ шумо дар карантин намешинеду омада баромада мегардед куҷое ки хоҳед. Ана ҳамин буд хабари хуши ман пеш аз сар кардани барнома. Чӣ гуне ки гуфтам, мо имрӯз омадем истироҳат ҳамроҳи оилаамон, яъне бо кӯдакон тамошо, ҷое ки беҳад ман нағз мебинам, яъне ҷое ки шаршара аст, ҷое ки аз ҳар стрессу хастагии рӯзгор раҳо мешавӣ. Имрӯз як ҷо тамошо мекунед ҳамроҳи мо ва ман камакак дар бораи мардуми Корея чӣ гуна ба истироҳатҳо мераванд, чӣ гуна худро аз стресс раҳо мекунанд. Гарчанде дар Корея рӯзҳо маҳдуд ҳам бошад, лек мардуми ин ҷо ба набудани вақт нигоҳ накарда рӯзҳои истироҳатӣ ба тамошо мераванд ва худро аз ҳар стрессу мондагӣ раҳо мекунанд. На танҳо мардуми Корея, инчунин хориҷиёне ки ин ҷо кору меҳнат мекунанд. Якум ин кӯҳбароӣ аст ки на фақат аз ин нерӯ мегиранд, балки боз ба саломатӣ хубу фоиданок аст мегӯянд. Пиру ҷавон ин корро хеле хуб як манбаи фоидаовар ҳисоб мекунанд. Баъдан боз лаби баҳр рафта асабҳои худро тозаю илҳоми хоса мебахшанд, албатта ки дар иҳотаи оилаашон, яъне бо оилаашон ва ё дар иҳотаи дӯстонашон. Ҷое ки мо омадем инҷоро боғи истироҳатӣ мегӯянд. Ин боғ аз шаршараю ҷойҳои афсонавӣ номдору машҳур аст. Баландия бинед, рости гап натарсида рафтеса будам. Шавҳарам гуфт натарси Фарзона, хушрӯ биё. Тарс аллакай дар вуҷудам даромад. Бисмиллоҳ гуфта рафтам. Он қадар баланд нест, лек ҳамин тарс ки дар вуҷуди одам дароя, ҳеҷ кор карда наметавонӣ, яъне ки дигар аз худ боварӣ карда наметавонию ана ҳамон кору нақшае ки кашидагӣ ҳастӣ дигар аз удаш баромадан наметавонӣ. Барои ҳамин дар зиндагӣ ана ҳамин тарс нақши калон мебоза. Ҳеҷ вақт тарса дар вуҷудатон надароре, аз худ боварӣ кунед, ҳама кор барор мегирад. Бовар кунед. ҳар вақте ки шавҳарам бачама пеш карда тамошо мекунад, ана ҳамон аз баландӣ ё ин ки дар болои кӯҳ, бовар кунед дилум мезана. Мегум ки алиҷона сахт қапен ки вай хулиган бо наравад даруни об. Модар як чизе ҳаст ки танҳо худаш медонаду худо, яъне ки ҳамон ҳиссиётча, вуҷудча, ана ҳамон чизе ки дар қалбаш дорад.
ана ҳамин хел медароем даруни кӯҳ. Шароити кӯҳ ана ҳамин хел аст. Лесницаҳоша бинед чӣ хушрӯй кардагиянд ки баромадану фаромадан қулаяй. ҳаво беҳад хушрӯй имрӯз. ҳамиҷа як кат бошаю монию шини нони дедонӣ ба помидору бодирингу ана ҳамин хел чизо. Вай хеле бамаззай дар ҳавои салқин, дар ҳавои беҳад хушрӯй бо дар и баландӣ дар даруни кӯҳ. ҳамин қақати кӯдако гаштем, мегӯ монда нашидем, меган не. кӯдакои ман гаштана беҳад нағз мебинанд, дар хона истодана не. Танҳо гаштан шанбе якшанбе мешад, даравакак оча куҷо мерем, дада куҷо мерем, ака и ҳафта куҷо мерем, кани ягон ҷои хушрӯ кобен, кани дароен телефон гуфта анамихи дарами пегӯшомон мепаранда ки ягон ҷо равем шанбе якшанбе. Ай мода кӯдако бисёри бадваянда берун бироем гуфта. вақте ки ҳамин мошинда шинанд тамом ҳамиқа хурсанданд ки инам хай як давре бо кӯдако вақта гузарондан. як чашм пӯшида мекушои аллакай калон шудан, дигар паропар мешаванд, мераванд найқафои дарсошон, найқафои зиндагишон дигар ба ҳами сери кӯдакои дида намешавад. барои ҳами вақте ки кӯдак майдаяй аз замин вақт аз замин мамин истифода бурда бисёртар вақтотона қати кӯдако гузаронед. чизе ки дорем барошон анамихе дариқ надоренда. як вақт як давру замонай беҳад кӯдако монда шуданд. ба фикрам ки оз хона рафта хобам мезананд, саҳар инора ман хезонда наметонам барои садиқ бурдан. ба саволҳои муҳиматон ин лаҳза бошад ҷавоб метиҳам. Раҷабали Магомедов савол доданд ки илтимос апаҷон, ман аттестати синфи нуҳумро мегирам, метавонам ки ба ягон коллеҷаш дохил шавам? Умуман аз чандсолагӣ ба коллеҷ қабул мекунанд дар Корея? Ҷавоб медодед Пешакир Аҳмад. Саломат бошен. Ман ана ҳамин саволи шумо ба махсусан занг зада пурсидам. аз синфи нуҳ мутаассифона ки намегиранд, яъне ки дар коллеҷаш даромадан дохил шудан мутаассифона мумкин нест. танҳо баъд аз хатми синфи 11 шумо метавонед ки дар коллеҷ аст, дар донишгоҳ аст, дар куҷое ки набошад, танҳо баъд аз хатми синфи 11 шумо метавонед ки омада дар Корея дохил шаведу таҳсили илм кунед. апа салом, якчанд савол доштум. забони русӣ донӣ рафта мешад? ай ин сайтҳо кадомаш барои стройка? ин сайтро через имайл заявка пур мекунӣ. баъд аз он барномае ки оиди маоши корӣ дар Кореяи ҷанубӣ ва тарзи ёфтани кор ба воситаи саҳифаҳои интернетӣ ман карда дар канал гузошта будам, яъне барнома карда дар канал гузошта будам. баъд аз он ана ҳамин бародар ана ҳамин гуна савол доданд ки русия донӣ рафта мешад? ай ин сайтҳо кадомаш барои стройка? яъне ин сайтро через имайл заявка пур мекунӣ. хуб, забони русиро донӣ. забони русӣ дар Корея умуман истифода бурда намешавад. қариб ки да ҳама барномаҳом қайд мекунам. забони русӣ дар Корея умуман истифода бурда намешавад. танҳо байни ана ҳамон нафароне ки аз Қазоқистон, Узбекистон, Қирғизистон, Россия аз ана ҳамин дохили ана ҳамин ҷо бошанд, агар дӯстони шумо, танҳо шумо бо онҳо бо русӣ суҳбат мекунед. дар Корея бо корейцо бо забони кореягӣ бояд ки ҳамсуҳбат шавед, ё ин ки бо забони англисӣ. дар Корея бисёри корейцо яъне забони англисиро истифода намебаранд, ҳатман ки забони кореягии худашон. аз ҳамин сабаб шумо бояд забони кореягиро каму беш донед. баъдан тарзи ёфтани кор ба воситаи саҳифаҳои интернетӣ чӣ гунае ки дар барнома гузоштам, шумо метавонед танҳо тариқи ана ҳамон саҳифаҳои интернетӣ даромада кор ёбед. барои ин, барои ёфтани кор шумо бояд ки забони англисӣ ва ё забони кореягиро донед, чунки кор ёфтан бо забони англисӣ ва кореягӣ аст. барои ҳамин ман борҳо дар барномаҳо қайд кардам ки нафароне ки ба Корея омадан мехоҳанд, ҳадди ақал забони кореягиро ана ҳамон саршавиашро каму беш хонед, омӯзед, ё ин ки забони англисиро. барои ҳамин дӯстони азиз, нафароне ки ба Корея омадан мехоҳанд, ҳадди ақал каму беш забонро омӯхта баъдан дароед. на шумо азоб мекашед, на ана ҳамон нафаре ки бо шумо ҳамсуҳбат мешаваду кору фаъолият мекунад. Bismillahirrahmanirrahim. Malina. Malina. 무섭지? 자, 자. 그런데 그 먼저 봐. 할 수 있어?
Кафа каси омадест чи? Чата ҷимиданаш дига шуда? 무섭다? 아니거든? 아 무섭지? Göründü. Acı. دوستان عزیز در اینجا باشد تماشای و استراحت ما نیز به آخر میرسد و ما پیش میگیریم طرف خانه. کودکا بهت گشتن، بهت تماشا کردن، مانده شدن و فکرم که از خانه داریم از در آمده خواب میزنن. بعدم پگاه باید صدیق روند و فکرم که من اینا با یک عذاب بیدار میکنم. خوب در اینجا باشد با شما خیر و خوش میکنم. در پناه خدا باشید. خدا نگهبانتان. چی سوال هایی که دارید آیدی کاری، آیدی زندگی، عموما هر اون سوالی که داشته باشید در کامنتاریا نویسید. نصیب به همه سوال هایتان جواب میگردانم. در پناه خدا باشید. یارو بون تا من نیا انیان.